салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз мо бозори Корбон даем бо ҳамун ҳафтум дарвоза рияди шашам. инҷода барои шумо дувойкои нав омагия капшондор материалшон жемприяй ана хай стилшона ма дубтар ози мегирам одаме камтар дубтар бесан ма дубтар местам камтар барои шумо мегирам. нархшон 250 сомон нархи донашай. мо метавонем ки уктои хати фурӯшанда маслиҳат кунем. то размери чанда дорем апаи без размер не на ё стандарт ам меган размершон стандартай ягон анаи тараф шуда бо ҳастай ишам дувойка ҳай дувойка материалш ранги ҳами жемприяй поёнаш чӣ дора хай ороишотш беҳад хушрӯай тоза наистудисаки шуро бигирем. иам дувойка ҳай нархш чандай 250 сом. иам нархи ҳамон будастай ишам нархи ҳамон бо наҷада ҳастай и дувойка нея не и яктай не жемпри дарозай материал жемприяй ира номша чӣ меган туникаш меган чӣ меган киртай жемпри будаст на грязный розовый. нархш чандай расеткаш бисёрай 180 сомон намарамад айҷада ҳастай намиём хел 180 сомон. дувойка кишид 250 сомон мешавад. анаи неям дувойкаи зурай лаба неям дувойкаи зурай хай аюшамо нишон метим ана мирам бисёр мегирам. ин нархи чандай 250 ишон 250 ё истеҳсол куҷо туркия на турки анаҷа бояд тайдигира мо я бор гирифтем яъни борои навана миям борои наван ишам дувойка буда. ин нархи ҳам 250 нархишам 250 сомон. метавонем ки хушрӯ заказ кунем бемалол чизои шумо дастафта мешаванд ҳама тарафа. оҷада ҳаста ина кабутош ҳастай ина кабутош англиси наисондагӣ ам англисия хондан дар кор нарафтем ҳарфора дуғри канатаси анаҷа бо жемпр дора жемпри дарозай ранги хеле гуфтагӣ туркӣ чандай нархи ё 270 шай дона 170 дона 200 сомон. ина марҳамат бубинед хутон оҷада ҳастай ҳар хелш ҳастай ҳар хел. ҳами туркия ҳам қимат доранд ҳам арзон. аре ҳами инаҷа бо ҳастай ё чанд янафа дона 300 сомон. ина турк ина 350 дона 300 сомон. инаҷада бо дора ҳай обшики анам чизе боло тагабза ба тамом дига анам чизе боло 270 октои шай дона 140 дона 170. ина марҳамат бибинед барнамида маъқул астай занг мезанем мо дастафта мекунем шумода. я бор дига ҳами чизи навтона нишон метем баъд рухи сарбаланд бошад без размерник тена без размерник. ина чизои новинкае ки дар бозор даромадагиана шумо бояд харидорӣ кардед. боқи сарбаланд бошен. видеои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. боқи сарбаланду обод бошен. касе ки подписатсия кардагӣ бошад. зинда бошед.